ассалому алайкум бародарони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикони гироми қадар. Бародарои азиз, ҳами бега финал мешавад, худо розӣ боша. Ягом 70 дона дига 65 дона дига билет мондаги бародарои азиз. Нархи билет 200 рубла, 200 дона билет боз мекунад. Шахсоне ки намедонанд 35 та призои бақаги бародарои азиз. Главни шоҷоиза 10000 рубла, 10000 рубла главни шоҷоиза, 5000 рубла бародарои азиз дим шоҷоиза. Баъд нигоҳ кунед бародарои азиз, 33 дона дига 600 рубла мешавад. Общи 35 дона приз, 200 дона билет. Гарани шансон бисёр бародарои азиз, намешаваш финала. Агом 60-65 дона дига билет, максимали 70 дона мондаги. Ҳаракат кунем, билет бигирен, худо розӣ боша. Финал мешавад, бозии чест наметонед ҳаракатон иштирок кунед. Рақамҳои рӯи экран бинед 0701 рақамҳои картаи мо, карта ба номи Абдурахмон Шомидӣ мебурад. Пултон агзавонед, чектон аз саханат кунед, равон кунед. Иштирокчии бозӣ мешавед бародарои азиз. Ҳамеша финал шад, дига интизор намешед. Баъд нигоҳ кунед бародарои азиз, як инсон то 15 то 10 15 20 дона билета метавонад бигира барои шанса зиёд кардан. کسی که چند بیلت میگیره مرحمت کنین، میتونین اشتراک کنین. هر یک انسانی که تماشا داره میتونین اشتراک کنین، دلتون پر بازی کنین. 10,000 روبل را دست ندین.